Пусть станет на колени, извинится перед нашим башкирским народом, и мы уйдем. Не тронем, если он извинится на коленях. Пусть извиняется на коленях перед нашим народом. Все Таджикистан. Чемодан, вокзал, Таджикистан. На колени вставай. Извините за мои слова. Стань на колени. Не надо. Извините за мои слова. Тихо. А что ты давай. Колени вставай. Извините за мои слова. Тоҷикистониёни азиз, ин видеоро ки тамошо карден ё ин ки ин наворо тамошо карден, дӯстои азиз, рости як насиҳате мехоҳам ба шумо бикунам. Медонам ки хоки пои шумо ҳастам, медонам ки шумо бузурген дӯстои азиз, тоҷикони азиз, ҳамватанони азиз, тоҷикистонони азиз. Аммо дар як чиз нороҳат шудам ки ҳамин бачаҳаке ки рафтак латтиш кардана, заданаш бо маҷбурш кардан ки бахшиш бипурса, ҳамин бачаҳак пеша рафтанаш фикр нагар ки охир ҳамин одам да ҳамин Башқиртистонай, Қавлистонай, да ҳамуҷа таваллуд шудагиай, хеш табор дора, авлод дора, зану кӯдак дора, ё ин ки масалан намедонам як дӯст рафиқ дора. охир пеш аз ин ки мера я одама бигем ки як ба як даъват мекунӣ, мегӯй бувро бизан мит, фикр намекунӣ ки охир ин да ҳамун кишвари худ шувай метавонад ки тира бизанад, метавонанд ки бикшанад. уҷа очай бечора дар Тоҷикистон интизорай ки кай бачаакаш да инҷа кор кунаву биёя зам бигира ё ки биёя хонаашро асос кунад. Не, ман намегум ки масалан зурӣ накунед, ман намегум ки масалан битарсед. Не, дӯстои азиз, шумо бояд аз бобитон, аз падарбузургтон Салмони тоҷику форс ёд бигирин. Салмони форс ҳамуқа ба ақле буд ки онҳо наметарсидан аз ягон чиз. Аммо вақте ки гап дар бораи ҷанг мерафт, ҳатто пайғамбари худора бигем ки мегуфт ки ини хел кунед. ҳамун ҷанги хандақ, ҳамун ҷанге ки масалан бигем ки номуъмино шикаст хӯрдан, дар он ҷаи ҳазрати мо чикор кард? Маслиҳат дод ба ҳазрати акрам, расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам ки инҳо ғор бикананд, ки душманон биёянд натонанд ки аз ғор бигзаранд, бигем ки мусулмонон ки кам ҳастанд ёра бикшанд. ту имрӯз тоҷик нувасаи Салмони форсу тоҷик ҳастӣ. ту имрӯз бояд ки ақлат ба як дараҷаи кор кунад ки бидуни ки ҳадди ақал ки ин мардак дар ҳамин кишвари хичу зиндагӣ мекунад ки метавонад ки тира бизанаву бо бигем ки бо миллата шарманда бикунад. Инами ҷоға диден, ҳамин видеоро оли як се чор рӯз баъд хариб ки ҳамаи мардум тамошо мекунад бо як шармандагӣ дигар. ба хотире ки ами шармандагиё наёяд, дӯстои азиз, пеш аз ин ки як корро мекунен, фикр бикунен. худо чӣ мегӯй ҳазрат дар бора бо як бародари тоҷики морам дар ҳамин ҷа ҳастак, фикраша мепурсам ку чӣ мегӯям дӯстам. ана ин бародар мега ки мебара ки охир пеша рафтанаш занг бизана, чор одама хадиш бигира бара ки ба ин ҳол нарасад. хуб дӯстои азиз, касоне ки нестен, касоне ки ҳастен, ҳамаи нафарое ки ҳастен, як бор члик калонитро биҷиқен. дӯстои азиз, нафарое ки обуна нестен, обуна бишен. иншоаллоҳ ки ба рӯзои наздик боз ҳам видеоҳои нав, наворҳои нав барои шумо. Аллоҳ ҳафиз.